салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. як эълонро мехоҳам ба саҳми бародароне ки мақсад бизнеси мевагӣ мекунанд, алахусус бародароне ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба дигар давлатҳо мевагӣ интиқол медиҳанд. як бародармон дар ноҳияи Панҷ зиёда аз 3 гектар боғи силва дорад, ки дарахтош хуб бародарон меваҳош хуб гирифтагӣ ҳастанд. зиёда аз 15 тонна мешавад. дар кадом бародаре ки дар кор бошад, марҳамат, рақамаш рӯи экранда ҳастай. метавонед ки занг занед, мақсад ки нархи наво ва маълумоти пурратара ай бародар дастрас кунед. эълони навбатӣ бародаро Мерседес ҳастай. солаш 90, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро нахаду, мотор ҳамаш мега 100% кор мекунад. скорост 5 тага. қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав. нарша 19 000 сомон мега. бо хайдори ане боша савдо мешавад. касоне хайдор бошед, марҳамат, рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ва дастгирии моро фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналро обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. мошини навбатӣ бародар Daewoo Nexia ҳастай. германияский, солиш 97, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.6 инжектор, коробкаш автомат, ҳолаташ беҳтарин. 4 та баллони нав, аккумулятори нав, нав мотор кардагӣ бародар, 14 электропакет, 1 сола ҳуҷҷат. мошин на хаду, ягон камбудӣ надорад бародарон. мотор, коробка ходовиш 100%. поли мошин то варгаша бародар обшивка кардагӣ. сентр замок дорад. халоса мошин бе ягон расхода бародар, фақат мегирӣ ҳал мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. наша 23 000 сомон мега. хайдори ане боша бо савдо мешавад. марҳамат бародарони хайдор, рақамҳои рӯи экранда занг занед. мошини навбатӣ мо бародаро Opel Astra F, яъне ки хечбек ҳастай. солаш 92, сӯзишвориш газ бензин, кузов хечбек, объем 1.4, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро газ бензин кор мекунад. мотор, коробкаш мега созай, хаддавои 80%, 4 та баллони нав. мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, деҳаи Ифтихор, наша 22 000 сомон мега. хайдори ане боша бо муомила дорад. касоне хайдор ҳастед, марҳамат, барои маълумоти пурратара ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда занг занед. мошини навбатӣ ВАЗ 23099 бародаро, солиш 2000, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. чӣ хеле мебинед бародаро, мошин тоза. мотор, коробка ходовиш 100%, зедагӣ пасидагӣ надорад. тонировкаш нав, ҳуҷҷат, мақсад ки муҳлаташ бочидагӣ будай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 10900 мега. хайдори аниқ боша бо камтар савдо мешавад. илтимос мегӯяд беҳтар занг назанед, бисёр арзон намешидай.
касони харидор ҳастед, барои маълумоти пурратар ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед. бародарон, старекс пурсидагӣ буданд. Марҳамат, старекс 17 дизел, кузов универсалный, объем 1.9, коробкаш механик. мошин бародаро камбудиш ҳамин ки мотораш мақсад ки задагӣ будай. хаддавоиш 100%, 4 та баллони нав дора. ғайр аз ҳамин мотор дигар ягон камбудӣ надорад. бародаро қарор дорад дар ниҳояи мастшон нарша 16 та мега бо арзон мешавад. чӣ хеле ки мебинед бародаро, састаи мошин хубай. касони харидор бошед, метавонед ки рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед. ин буд якчанд та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо манфи мошин, хона, замин, квартира ягчизе барои фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар имо ёки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешраи мо ҳастед. хайр то наворҳои оянда.